дуруд ба ҳама ҳаводорони футболу мухлисони канали Барса ТG. Барселона бо фаъол сохтани шартномаҳои молиявӣ бештар аз 200 миллион евро ба даст овард. Ин имкон медиҳад ки Барса дар баробари дигар дастаҳо дар равзанаи гузариши бозингарон рақобат кунад. Гап сари ягон трансфери 100 миллиона ё аз он ҳам бештар намеравад. Барселона дар марҳилаи охири гуфтушунидҳо дар хусуси ба даста ҷалб намудани яке аз ситораҳои нави Бразилӣ аз Премер-лигаи Англия мебошад. Рафиня Диас қариб 95% бозингари Барселона шуд. Маблағи ин гузариш 60 миллион евро гуфта мешавад. Дар ин видео мо маълумоти бештар дар бораи ин бозингар ва ба тақдири ояндаи Дембеле ки дар як мавқеъ бозӣ мекунанд чӣ дахл доштанашро мегӯем. Шурӯъ мекунем. сарпарасти навори мазкур ширкати 1x ба шумор меравад. Дар 1x регистратсияи осон пур кардани маблағ аз тамоми гӯшаи канори дунё, вале аз ҳама муҳим бонус то $100 дар аввалин пардохт бо промокоди Barsa TG. Силкаи зарурӣ дар комментария. Ба ҳама муваффақият. Рафиня Диас Белоли, ҳамлагари бразилии дастаи Leeds United, карьераи профессионалии худро аз дастаи Викторияи Бразилия оғоз карда, баъдан ба Спортингу Рейн гузариш кардааст. Дастаи Leeds бошад ин футболбозро бо маблағи 18 миллион евро ба даст оварда буд. Дар 2 соли ҳунарнамоӣ дар Премер-лигаи Англия 17 гол 11 ассист ба номаш сабт намуда буд. моҳи октябри соли гузашта бошад дар тими миллии Бразилия дебют кард ва то ин муддат 9 бозӣ гузаронида 3 гол ҳам ба самар расонид. Рафиня талабгорони зиёде аз топ дастаҳои аврупоӣ дошт. Яке аз онҳо ин дастаи Челси буд ки аз Барса дида зиёдтар маблағ пешниҳод намуд, тақрибан 65 миллион евро. новобаста аз пешниҳодҳои гаронарзиш, Рафиня ба агенти худ Деко гуфта буд ки танҳо ба Барса рафтан мехоҳад ва дигар вариантҳоро дидан намехоҳад. Бештари бозиҳоро Рафиня дар мавқеи ҳамлавари канори рост гузаронидааст, вале дар оғози корномааш ӯ дар канори чап асосан бозӣ мекард. Ин сабаб мешавад ки Рафиня дар дилхоҳ мавқеъ бе мушкилӣ бозии зебое нишон диҳад. Агар дар бораи ҳунари ӯ гап занем, Рафиня яке аз он бразилиҳои муқаррарӣ буда техникаи бузурге дорад. Ҳамчунин зарбаҳояш назаррасу дақиқтар нисбат ба Дембеле мебошад. Дар 2 соле ки дар Leeds ҳунарнамоӣ кард, тавонист 2 гол камтар аз Дембеле ки 5 сол дар Барса аст занад. Дембеле ку Месси барои пасҳои зебо дошт, вале Рафиня бозингарони монанди Адам Форсел, Ҷек Харрисон ва Роберт дошт. онҳоро ба ғайр аз мухлисони Leeds касе мешиносад? Аз ин хотир дар масъалаи истифода аз ҳолатҳо ва задани гол Рафиня аз Дембеле хубтар аст. Дембеле то ҳол аз дигар дастаҳо пешниҳод надорад. Ягона роҳ ин дар Барса боқӣ мондан аст. Барса аз маоши мехостагии ӯ ва агенташ хело камтар пешниҳод дорад. Чанд моҳ қабл Барселона ба Дембеле пешниҳоди навро карда буд ки маоши ӯро тақрибан 18 миллион евро мегуфт. Усмон бошад 40 миллион евро талаб мекард, вале даста ин қадар пул барои ӯ ҷудо карда наметавонист. бо кушода шудани равзанаи гузариши футболбозон маълум шуд ки Дембеле талабгоре надорад. аз фурсат истифода бурда Барса пешниҳоди худро 2 маротиба камтар кард ва боварӣ дорад Усмон аз ноилоҷӣ ҳама шартҳоро қабул мекунад. Дембеле ва Рафиня ду яроқи хатарноки даста. Рафиня метавонад ба бозингари бузурге табдил ёбад. албатта ҳамчун Неймари нав не ё, балки монанди футболбози рушд карда. фаромӯш намекунем ки то ҳол ягон таи ин футболбозон бо Барса шартнома набаста аст, вале рӯзҳои наздик ҳама кор тахт карда мешавад. дар хусуси ин футболбозе ки даста барояш талоши зиёд дорад чӣ гуфтаниед? Фикри худро дар комментария нависед. ҳамчунин шумо метавонед дар телеграм канали мо обуна шуда хабарҳои муҳимро саривақт фаҳмед. силка дар зери навор гузошта мешавад. дӯстдори Барселона ва бо Barsa TG бимонед. хайр.